Ирӯз завод тенҷи бад карина ки. Небрешка, акада сигарет наметӣ? Чӣ? Трам сигарет накашӣ? Ба чӣ ягане? Янга чӣ намегаба? Ту прикол кеси, дудаҷон. Дар хона мардак маем, кличкам шерай. Вақте ки ман сигарета мемонам дадам ку, янга меояд зажигалка қай дарш мета. Хе. Ай, ин маму янга нест? Ба фикрам сигарета дар ти омадеста. Чӣ? Ку? Ҷон, чӣ кор мекунӣ дар иҷа? Чо касаӣ? Ин чӣ? Ами шуморо ажда дошт ки биёй сигарет ча дар ти. Рост мегаи, ҷура? Не, дурӯғ мега. Ман тура мегум, рост мегаи, ҷура? О не, охи дурӯғ гуфтеса. Бо чӣ хаб кадай? Ба фикрам ки шуморо дид дилзанак ши. Худоё, дар гирифтум, дар гирифтум як.